Салом, братан, чӣ хели? Ҳама харай, ай ту чӣ? Ай ман харса тезтар мехом дар аэропорт бирасам. Фаҳмо. Вау. Ту амоӣ? Ту ҳам киноӣ? Сангали? Раҳмат. Ма фанати туем, ма Гап нестай. ма қатъи якам ҳар рӯз кинои туро тамошо мекунем. Боварим намеояд ҳатто овози ма дига шудай. Раҳмат, брата, шояд мерем. Аҳмад, Овози ту чо кадай? ту медонӣ қатъи ки ма? Братан, чӣ ко кардистай ту? Салом. Эй, Сангали? Баги биёр шайҷа. Сия. Сангали бия скриншот бикунем? Майли. Сангали бихандоз бемазан ма як конференсия кунам. Эй тоҷико гузарона дай морам конференсия мекунане. Ина биша. Салом, Сангали. Салом. Изани амои пагаи ден раждени дора. Зодруз муборак. Зодруз муборак, хушбахтӣ хоҳонам. Ташаккур. Сангали дар ҷои ту? Биё хонаи мо. Ма бояд аэропорт бирам, бача. Сангали бихи хона биё, бача. Аҳмад, ма туда дертар занг мезанам, ози ман мошин даём. Майли, хай, бачаю, та. дар чораҳа тарафи рост бигарден. Даста вардор, мада пашта пак бите. Амира даё дори ту и да кинои тай. И да кинои тай, ҳама серияи дӯстдоштаи май. Ва дадани? Сангали, ту метавонӣ дар инстаграми ма ҳамада салом рой кунӣ? Эй, ту мара просто аэропорт бар тамом. Салом халқи инстаграм, ма қатъи Сангалиюм. Ма короче ози. Рара нигоҳ кӣ? Эй, гӯш кун. Чӣ гуфтестай ту? рара нигоҳ кун. Худ рара нигоҳ кун. Бача бас кунен. ту паригаи хар. Як ба як мезанӣ? Бас кутурам? Ма қатъи Сангалиюм. ором бош тигр. ма охранники ту мешам. қадди ма 2 метрай. Ва 90 килоям. 92 кило. Ту мехоҳи охранники ма бишай, зонои маро охраният мекунӣ. шӯхӣ мекунӣ сиёҳ? ту медонӣ ман мехом ранги ту бишам. ту медонӣ мо ҳатто пахожем. ина марам аккаунт додар дорам. ту ма дар ягон хисаве дода метавонӣ ки ранги ту бишам. Просто кор бикӣ тамом. Ма вақташ да танген мезадам, не ки ёзи бинч хешидам. амач калон. Ту айдам ёрзувот бира. тарафи рост бигарден. офтоби ман. Бача, иҷа? Ту чӣ ба иҷа гашти? Иҷа аэропорт нестай. Иҷа уҷа нест. ман медонам ки ҷо бирам, ту ғамша нахӯр. ана миҷа местем. Бача, чӣ ба истодӣ? сағиро. Бача, илтимос, ма аэропорт бояд бирам. сағиро, биёин иҷа. Бестен, ма бояд аэропорт. Салом, Сангали. шинос мешавӣ бобои май. Салом, чӣ хел шумо? ба қабр адиёра як сурат бигимон. Бача, мара аэропорт бар. Бачо, ма дер кардистам. Хайка, ждат нака дига. Ма аэропорт бояд бирам. Вау, чай фантам, Сангали, ай кино нестӣ? Ту ай рӯстӣ, боварим намеояд, ман метавонам ранги нав кино бикунам. Бере гумша? Биё барем ози хонаи мо, ман хонагиам да ишон битам та. Ки ҷо гирехтестай? Сангали, ман тара мебарам. озвучка КТБМ Production, видеои бемаъне, озвучкаи бемаъне зато шумо да маъқулай. Так что шумо подписка, мо ҳаракат рафте.